дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар тоҷикистон иди сада баргузор мегардад. дар вилояти суғд саноати кӯҳи металлургӣ, насоҷӣ ва коркард бештар рушд менамоянд. дар вилояти суғд озмуни вилоятии донишҷӯи соли 2024 гузаронида мешавад бо ваҳдати миллӣ барои эҳёи Тоҷикистон. санаи 28 январи соли ҷорӣ дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе иди сада ва намоишфурӯши ниҳолу тухмии зироати кишоварзӣ баргузор мегардад. тавре ба амидховар аз маркази матбуоти вазорати кишоварзии кишвар иттилоъ доданд, дар ин рӯз кишоварзони тамоми шаҳру навоҳии мамлакат техникаҳои кории кишоварзӣ, навъҳои тухмии зироат ва техникаҳои соҳавӣ, хӯрокҳои миллӣ, ярмарка фурӯши ниҳол, гулу буттаҳои ороишӣ ва дигар маҳсулотеро ки ифодагари ҷашни сада мебошанд ба намоиш мегузоранд. хабар медиҳад Амидховар. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо роҳбари ширкати илмии истеҳсолии Спирити Федератсияи Россия Олег Люпак ва ҳайати ҳамроҳонаш вохӯрӣ намуд. иттилоъ медиҳад Амидховар бо истинод ба хадамоти матбуотӣ раиси вилояти суғд. зимни вохӯрӣ масоили ҳамкории тарафайн ва густариши он баррасӣ шуда, аз талошу кӯшишҳои сарони ду давлат дар самти густариши ҳамкории мутақобила ва зиёд намудани мубодилаи молу маҳсулот байни ду давлат ёдоварда шуд. дар вилояти суғд асосан саноати кӯҳи металлургӣ, насоҷӣ, коркард ва ғайра рушд намуда, воридсозии технологияи нав имкон медиҳад ки ин бахшҳои соҳа боз ҳам равнақ ёбанд. ширкати илмии истеҳсолии Спирит аз ҷумлаи муассисаҳои бонуфузи Федератсияи Россия ба ҳисоб рафта, доираи фаъолияташ ҳамасола фарох мегардад. ин ширкат асосан дар соҳаи саноати кӯҳӣ корҳои илмии таҳқиқотӣ гузаронида бо истифода аз технологияи муосир бо коркарди партовҳои боқимондаи корхонаҳои маъдан, металлҳои қиматбаҳоро ҷудо менамояд. ширкат азм дорад ки ояндаи наздик бо шарикони худ аз Тоҷикистон ҳамкорӣ намояд. ҳамчунин ширкат дар омӯзонидани кадрҳо бо истифодаи технологияҳои нав саҳм гузошта корҳои иктишофӣ ҷустуҷӯӣ анҷом медиҳад. бо мақсади баланд бардоштани самаранокии сиёсати давлат нисбат ба ҷавонон, ҳавасманд намудани донишҷӯёни болоёқат ва ба ин васила ҷалби онҳо ба донишандӯзию илмомӯзӣ дар вилояти суғд озмуни вилоятии донишҷӯи соли 2024 гузаронида мешавад. иттилоъ медиҳад хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд. озмун аз рӯи равияҳои фанҳои дақиқ ва равияи фанҳои гуманитарӣ байни донишҷӯёни муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбӣ доир гардида, ба ғолибон мукофотпулиҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд супорида мешавад. дар ҷаласаи ҷамъбастии шӯрои ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент тибқи реҷаи тасдиқ намудаи муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти суғд, раиси шӯрои вилоятии ин ҳаракати мардумӣ Раҷаббой Аҳмадзода дар раъси раиси шӯрои шаҳрии он, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор шуд. натиҷаҳои фаъолияти он дар соли 2023 баррасӣ гардида, нақшаҳо барои соли ҷорӣ тасдиқ гардиданд. ҳисоботи муовини раиси шӯрои шаҳрии ин ҳаракати ҷамъиятӣ Аббос Ҳамроҳзода шунида шуда, аъзоёни шӯро фикру мулоҳизаҳояшонро дар ин бора иброз намуданд. раиси шӯрои шаҳрии ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон, раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар ҷамъбасти ҷаласа дар заминаи супоришҳое ки дар паёми пешвои миллат Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси Олии мамлакат баён шуданд, ба аъзоёни шӯро ҷиҳати мусоидат ба тарғиби ғояҳои ватандӯстӣ, таҳкими ваҳдати миллӣ, тарбияи наврасону ҷавонон, ба ободкорию сабзгардонии диёр ҷалб намудани аҳли ҷомеа дастур дод. хабар медиҳад дафтари матбуотии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.